ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 7 июли соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт дар 7 километри шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 330 000 сомони хонаи охиронгӣ мебошад. дӯстони азиз, инчунин ду хонага дар Маяковский, ду хонага дар Саховат, квартираи фурӯшӣ ки нархаш ҳамагӣ 120 000 сомонӣ мебошад, хонаи рақами 6 аст дӯстони азиз, ва се хонага бо ремонт дар Федератсияи Россия ки ипотекаам кардаш мешавад дар имзонавормон ҳаст. хулас хонаҳои фурӯшии хуб ва срочни дар имзонавормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем ҳар як хонаро ба навбат нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Маяковский доми 4 ошонага мебошад. хона дар 4 ошона ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ, бинои кирпичӣ мебошад. чизу чораш хати фурӯхта мешавад, таъмир дорад, яъне медароину зиндагӣ мекунед. нархаш бошад 380 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 45 77 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва боз хотир расо мекунем ки нархи хона боз арзон мешавад барои хайдорҳои аниқ. марҳамат дӯстони азиз. ва ин наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон хел ускорение тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ки ипотекаам кардаш мешавад. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. худи хона се хонага мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 16 ошона иборат аст. ду талиф дорад, ҳамавақта кор мекунанд ва қарор аст дар шаҳри Рязань. дар пеши хона ду мактаб, се садик, мағозаи магнит, печоручка, таги подъезда, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. Подмосковье мебошад, ай Москва 2 соата раҳ. нархи хона бошад 3 миллиону 300 000 рубли русӣ, сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. коме харидор бошад, конкретно одам ҳаст ки ипотека полностью документально юридически туғрӣ карда метиҳад. коме гражданство Россия надорад, ба паспорти тоҷикӣ ипотека туғрӣ карда метиҳем хонара, мегӯяд соҳиби хона. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, ипотека карда метиҳанд, ҳамаш документально юридически туғрӣ карда метиҳанд. чӣ саволе ки дорен, ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди кафеи Суман ҷойгир аст. 4112 микрорайон, кӯчаи Алишер Навоӣ, доми Новостройка, квартираи 43. хона дар 9 ошона ҷойгир аст. хариб ки бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, аз беғарзи телевизор ва яхдон мегиранд, дигар ҳамаи чизош меистад. як хонага бо масоҳати 41 метри квадратӣ дар 9 ошона таъмир дорад. дӯстони азиз, нархи хона $42 000 дӯстони гиромӣ. як хонага студия бо таъмири беҳтарин таъмин аст. калидораш 8x3 мебошад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Исмоил, ҳоҷабоқули пештара, ҳозира Меҳрбахш. 10 сотиқ замин ва 10 дар хона дорад. 2 та оби нӯшокӣ, оғилу ошхона, кухни, ҳамом дар берун, ҳамом дар дарун, дарахтони мевадиҳандаам низ дорад. нархаш бошад 650 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 84 65 мебошанд. WhatsApp доранд.
аз номи канали Dom TJ муроҷиат кунед дӯстони азиз. ҳавлӣ ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. вариантҳоро дидан дар кор, яъне вариантотона метонен ба соҳиби хона пешниҳод кунед. бассейнча ҳам дорад дӯстони азиз. ҳама суратҳо дар рӯи экран. марҳамат. ҳавлӣ барои ҷои зисти ду оила низ мешавад ва чӣ саволе ки дорен ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. дӯстони азиз, як чизро хотир расон мекунем ки соҳиби ин ҳавлӣ сиёмкаи ҳамин ҳавлӣ ҳам доранд. метонен дар ватсапшон муроҷиат кунед ва шумо сиёмкаи ҳамин ҳавлӣ рӯй мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар сеюм база ҷойгир аст, назди повороти аэропорт. аз рӯи нақшаи хона як хонага мебошад, лекин метонед ба ду хонага ҳам табдил тиҳед, чунки маҳсулаташ калон аст. 71 метри квадратӣ мебошад. дар 12 мошинаи бинои новостройка. хона коробка мебошад, яъне бе таъмир ва ҷойгир аст дар бинои новостройкае ки айни замон бино дар ҳолати катламан қарор аст, яъне сохтмонаш дар ҳолати катламан қарор аст, домоли тайёр нест ва нархи хона бошад $27000, $295,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед. дар рӯи экран шумо сурати лоиҳаи ҳамин биноро дидестанд, яъне дар оянда бино бояд мана ҳамин гуна шавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дар назди беморхонаи Мачтон ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 5 мошинаи бинои новостройка. хона коробка, яъне бе таъмир мебошад ва нархаш ҳамагӣ $120,000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 40 метри квадратӣ мебошад, метавонед ба ду хонага ҳам табдил тиҳед дӯстони азиз. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ҷамоати сари киштӣ ҷойгир аст. ноҳияи Сино қариб 5 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад дӯстони азиз. хонаи шароитош хуб аст, бо барқ ва об таъмин аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла мактаб, мағозаҳо ва дигар чизҳо дӯстони азиз. нархи хона $550,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 44-43 мебошанд. ватсап доранд, аз номи каналмон муроҷиат кунед. чӣ хеле мебинед хонаи хуб аст. ва дӯстони азиз, ин ҳавлия навори алоҳидаш дар каналмон ҳаст. дар он навор мо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмонда нишон додагем. ман садқаша дар комментария ҳамин видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз ва албатта ки аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Саховат ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар 12 мошинаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва нархаш бошад $47,000, $514,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 1776 мебошанд. ватсап доранд. барои маълумоти бештар аз номи канали Dom TJ ба рақамҳои соҳиби хона занг занед дӯстони азиз. ва ин хоная мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман садқаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. худи бино назди раҳи калонда ҷойгир аст дар Саховат. минтақаи хуб аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар повороти аэропорт ҷойгир аст. аз трезаи хона ҳатто повороти аэропорта дида мешавад, чунки трезаи хона ба тарафи раҳи калон нигоҳ мекунад. ду хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ, яъне як хонага ба ду хонага табдил додагианд. дар 15 мошинаи бинои новостройка ҷойгир аст. коробка, яъне бе таъмир, монтаж кардагианд. монтажи босифат, штукатурка падма 1, обро аллакай гузарондестан мегӯяд соҳиби хона ва мефурӯшанд аз сабаби ки мекӯчанд ба дигар давлат. нархи хона $300,000 сомонӣ. нархи охир шад дӯстони азиз, яъне дигар савдо намешавад. $300,000 сомонӣ нархи охир. марҳамат дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 7 километр, духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона дар 7 километр ҷойгир аст. духонага ҳама хонаҳош соҳибаш мегӯяд ки растелния, яъне алоҳида. нархи хона 330 000 сомонӣ боз арзон мешавад, срочно фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp биёед ки имо муроҷиат кунед ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард дар комментария ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо албатта ки ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва лайкҳои худамонро мегузорем. бениҳоят хурсанд мешавем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.